ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 11 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 8 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Ва имрӯз пешкаши шумо мегардад дута хонаи фурӯшӣ дар назди цирки шаҳри Душанбе, якташ 3 хонага, дигариш 2 хонага мебошад. инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар имрӯза навормон ҳаст ки нархаш ҳамагӣ 120 000 сомонӣ мебошад. ду тайи дигар квартираҳои фурӯшӣ Айкат Лаванд дар шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар наздикии Саховату Сиюмамол дар шаҳри Душанбе. Замини фурӯшӣ ҳаст 6 сотиқ замин бо нархи 60 000 сомонӣ ва хонаи фурӯшӣ дар назди фурудгоҳи шаҳри Бухтар, яъне Қурғонтепа. Ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар калитсивои цирк ҷойгир аст. доми Samsung бинои советӣ мебошад, аз 9 ошёна иборат буда хонаи фурӯшӣ дар 9 ошёнаш ҷойгир аст. 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ. ҳама хона тёплии пол дорад, таъмираш нав, тоза, ягон проблема, ягон мушкилӣ надорад. бо мебелаш фурӯхта мешавад, нашод, транспорт умуман мушкилӣ нест. ҳама транспорт мегузарад дӯстони азиз ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. чӣ хеле ки медонед, цирк минтақаи бениҳоят хуб мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархи хона бошад $65 000, 710 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ба хотир расон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. ва тамошобинони гиромӣ, боз қайд мекунем, хона полни тёплий пол дорад. спальни гарнитур, кухонни гарнитур, прихожка, дута кондитсионер, ҳамаш меистад. обош бемалол ҳаст, лифт кор мекунад, боз қолин ҳама чизош меистад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди цирк ҷойгир аст. бинои 16 ошёнага, якум блок, 2 хонага бо масоҳати 55 аз 7 метри квадратӣ дар 5-ум ошёнаи бинои новостройка. ошёнаш хуб мебошад ва дӯстони азиз, хона таъмир дорад. таъмираш зебо ва нав баъд аз таъмир мебошад, яъне оли ҳеҷ кас дар хона зиндагӣ кардагӣ нест. дар назди цирк ҷойгир аст. минтақаи чӣ хеле ки гуфтем беҳтарин аст ва нархи хона 520 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4 та 0 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. минтақаи бениҳоят хуб аст дӯстони азиз. бинои 16 ошёнага, хона дар 5-ум ошёна ҷойгир аст. 2 хонага 520 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. марҳамат. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ситораи Сурх, деҳаи Пахтакор. назди бозори Зерсклад, 500-600 метр поён, 5 сотиқ замин ва 3 дар хона ним кола бо семинблок бардоштагӣ, об ва барқ ҳаст. нархаш бошад 120 000 сомонӣ. бо муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳам WhatsApp ва ҳам имо доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед дӯстони азиз. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, сиёмкае ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорения ба ҳазур тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Катлаван дӯстони азиз, яъне сохтмони биноя шурӯъ кардагианд. Катлаван шакандистан. аз рӯи нақшаи ширкати сохтмонӣ 2 сол бояд тайёр шавад. 2 хонага мебошад, 2 хонагаи полноценнӣ дар 10-ум ошёнаи бинои новостройка.
дар бари кӯхи ватан ҷойгир аст пеши сафоратхонаи Туркия наздикии Садбарг ва нархаш сари 1 метри квадратӣ $500 мебошад. Дар умум $38000 415,000 сомонӣ мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хона боз такрор мекунем, яъне худи бино дар ҳолати катлаван қарор аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Навостройка. худи Навостройкаи сохтмонаш дар ҳолати катлаван қарор аст. якхонага мебошад бо масоҳати 61 метри квадратӣ, лекин метавонед ба духонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст. дар 11-ум шонаи бинои Навостройка. боз такрор мекунем, катлаван аст ва нархаш бошад дар умум дӯстони азиз $27000 295,000 сомонӣ. ҷойгир аст дар калсивои сеюм база наздикии Павороти аэропорт, кӯчаи Айнӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. чӣ саволе ки дорем занг заден пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён назди фурудгоҳи шаҳри Бохтар, яъне аэропорти Қорғонтепа, 7.5 сотиқ замин мебошад. дар бараш хонаи барак сохтагӣ, болош нопӯшонда, падвал дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона даронда ва берунда ҳаст. ҳуҷҷатҳош 100% қоидавӣ мебошад. 4 дар хона дорад, як коридори калон. хона бо ғишти пухта сохта шудааст. сохтмонаш бо сифат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони азиз. срочна фурӯхта мешавад. чихеле ки мебинед таъмири зебо, таъмири хуб дорад. нархаш 390,000 сомонӣ. камтар муомила дорад барои хайдорҳои аниқ. алиш намешавад дӯстони азиз, фақат фурӯшӣ срочна фурӯхта мешавад, чунки ба соҳиби хона срочна маблағ дар кор. чихеле ки мебинед ҳам бинои зебо мебошад, заминашам хуб аст, калон аст ва дарони биноям таъмири зебо дорад. марҳамат дӯстони азиз, ноҳияи Кушониён, фурудгоҳи шаҳри Бохтар, яъне аэропорти Қорғонтепа. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. хона дар Россия ҷойгир аст. боз такрор мекунем, дар Тоҷикистон не, дар Россия. хонаи навсохта бо газоблок иборат аз 5 сотиқ замини ИЖС, яъне прописка карда мешавад. 3 ҳуҷра, санузел, коридори калон ва кухня, яъне ошхона. дарвоза бо пулт кушода мешавад. дар Подмосковие ҷойгир аст. Чеховский район, поёнтар аз ФМС Сахарова, наздикии мактаб, садик, мағоза, яъне минтақаи аз ҷиҳати инфраструктура минтақаи хуб аст. ҳама чизҳо дар кӯри дар наздикии хона ҳаст. ҳамсояҳо тоҷик, қазоқ, молдаван ва рус мебошанд. ҳавлӣ алиш мешавад. бо квартира то 6 шона дар бинои Навостройка бошад, дар маркази шаҳри Душанбе ё ин ки минтақаи хуби шаҳри Душанбе. бо ҳамин намуд хона ин ҳавлӣ алиш мешавад. дӯстони азиз, ягон вариант дошта бошен, занг занен, пешниҳод кунед. дар худи ҳамин ҳавлӣ об ва барқ ҳамаш ҳаст, 15 киловатта, отопление протерм плюс тёплый пол ва канализатсия аз кольца, газ пушти ворота овардагӣ, хона гузарондан дар кор. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта пурсон шавед дӯстони азиз. чихеле ки гуфтем, хона ҳам алиш мешаваду ҳам фурӯшӣ мебошад бо нархи $86,000 940,000 сомонӣ, 7,110,000 рубл. рақамҳои соҳиби хона боз такрор мекунем. дар рӯи экран дар таги нархи хона навистагӣ. нархи хона барои хайдорҳои аниқ савдо мешавад. занг занед дӯстони азиз, маслиҳат кунед. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, ин наворҳое ки дар рӯи экран дидем ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ин видеоҳоро бе ягон хел ускорения тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамашон рӯй мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. ё ин ки дӯстони азиз, ин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. метавонед ҳамаҷа дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. марҳамат.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон Зебушка наздики Сиёмамол ва Саховат. Минтақаи хуб, минтақаи беҳтарин, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Мактабҳо, садикҳо, албатта ки масҷид, ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. 2 сотиқ замин мебошад, 4 дар хона, 105 метри квадратӣ, бинои 2 ошхонаga таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. Нархи хона 710 000 сомонӣ, 65 000 доллар. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. Занг занед, аз номи каналмон пурсон шавен. Бо барқ ва об албатта ки таъмин аст ва оиди дигар масъалаҳо метавонен ба соҳиби хона занг занед ва оиди дигар масъалаҳои ҳамин хона пурсон шавен дӯстони азиз. Марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар минтақаи хуби шаҳри Душанбе, 65 000 доллар. 2 сотиқ замин, 4 дар хона. Марҳамат. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки бино на танҳо 2 ошхона, балки 2 ошхонаву боз такхонаам дорад. Дар беруни ҳавлӣ боз ҳоҷатхонаву ҳаммомам ҳаст. ва ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. Ман ссилкаша дар таги комментари ҳамин видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. Дар он ҷо мо боз бисёртар ва хубтар оиди ҳамин ҳавлӣ фаҳмондагием. дӯстони азиз, як масъалаи дигарро қайд мекунем. соҳиби ин ҳавлӣ якта дигар электромобил доранд, электромобили фурӯшӣ. ҳамин мошини фурӯширо мо ба наздикӣ насиб бошад, худо хоҳад, як-ду рӯз пас дар навори мошинҳои фурӯшӣ дар канали дуюммон, канали Рул Тиҷеда пешкаши шумо мегардонем. Ман ссилкаи канали Рул Тиҷея дар комментария мемонам. ҳатман даромада обуна шавену интизор бошед. ин канали худамон мебошад. дар он ҷо баранда ман ҳастам ва насиб бошад иншоаллоҳ ба наздикӣ навори мошинҳои фурӯшӣ нав дар он ҷо мебарад, ки дар он ҷо ки дар ҳамон навор албатта ки ҳамин электромобили гуфтагимон мешаваду, Astra G мешавад, Сечка мешаваду, дигар мошинҳои хуб, Mercedes, Toyota, Opel, беҳтарин вариантҳо пешкаши шумо мегардад. ҳатман дароед обуна шавед. Ссилкаш дар комментарияи видео ва дар описанияи видео мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин мебошад ва нархаш 60 000 сомонӣ. Хайрдор боша боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. касе ки замини арзон кофтеста буданд, марҳамат. 6 сотиқ замин, деҳаи Истиқлолӣ, шаҳри Ваҳдат, 60 000 сомонӣ, 5500 доллар, 455 000 рубли русӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. идов ҳеҷ навистан дар кор нест. барои одамоне ки то охира тамошо кардан ҳам хелам қабул аст дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунед ки қатимо ҳастеду дом тиҷаиро интихоб мекунед. ва ҳаматон барори кор худо нигаҳбонтон бошад. то боздид, то дидори оянда.